салом бачаҳо, шумо худатон дида истодаед ки чӣ гуна мавсим будин. Девонагӣ, ҳамаи чиз дигар хел гузаштааст. Он клубҳое ки мо чандон ҷиддӣ намегирифтем, як ба як трофей мегиранд. Тоттенхэм дар ҷои 7-уми АПЛ Лигаи Аврупоро бурд. Ньюкасл бори аввал пас аз 70 сол трофей гирифт. Кристал Пэлас бошад аввалин бор дар таърихи худ ҷоми Англияро бурд. Харри Кейн ки солҳо бе трофей буд, ба Бавария рафт ва ниҳоят аввалин бор трофей гирифт. Чемпиони олмон шуд. Фаҳмидед, тамоми системаи футбол шикаст хӯрданд. Ҳамаи чиз дигар хел мегузарад. Болония ҳам ҷоми Италияро бурд бори аввал аз соли 1974, 50 сол бе ягон трофей ва акнун трофей дар даст. Футбол комилан тағйир ёфт, ҳамаи чиз чапа шуд. Дар ҳамин видео мо гап мезанем ки чаро Тоттенхэм бурд, Манчестер Юнайтед натавонист ки беҳтар буд ва ки ноумед кард. Ин бозиро мо зинда тамошо кардем дар канали телеграми ман MG футбол. Эфири зинда сифаташ олӣ, муҳити гапзании ҷолиб ҳамааш буд. Агар мехоҳед ки бозиҳои калонро якҷоя бо ман ва дигар мухлисон пахши мустақим бинед ва муҳокима кунед, ба телеграм дароед, обуна шавед ва омода бошед. Бозам ҷолибтар мешавад. Ссилкаи телеграм канал дар описание ва комментария ин видео гузошта шудааст. Акнун дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. Ссилкаи зарура дар комментарияи ин видео. Бозӣ кунед, аммо одат накунед. бачаҳо, финали Лигаи Аврупо гузашт ва барои Манчестер Юнайтед он бисёр сахт буд, лекин барои Тоттенхэм як рӯзи таърихӣ шуд. 1-0 гол ягона пас аз хатоии Бруно Фернандеш зада шуд. Ҳеҷ кас фикр намекард ки капитани даста чунин иштибоҳ мекунад ки дар натиҷа тамоми орзуҳои даста вайрон мешавад. Ҳамаи мухлисон умед доштанд ки дастаашон ин бозиро мебарад. Ин охирин имконият буд ки мавсими бадро ягон тавр наҷот диҳанд. Дар чемпионати Англия ҷои 16-ум, як қадам аз поён, аз ҷоми Лига ва ҷоми Англия барвақт хориҷ шуданд. Дар суперҷомам аз Сити бохтанд ва ҳоло финали Лигаи Аврупоро ҳам аз даст доданд. Дарди асосӣ на танҳо он аст ки бохтанд, балки он аст ки чӣ гуна бохтанд. Хато, гол ва баъд хомӯшӣ. На мубориза, на хафнокии воқеӣ. Тамоман беҷон. Даста ягон коре накардааст ки нишон диҳад ки мо мехоҳем бибарем. Мураббии Тоттенхэм Энж Постекоглу вақте ба даста омад гуфт: ман ҳамеша дар соли дуввуми корам трофей мегирам. Ва ҳамин тавр ҳам шуд. Ӯ Тоттенхемро ки қариб дар поёни ҷадвал буд, то ба ғолибии Лигаи Аврупо бурд. Ва ин на як маротиба. Дар мавсими имсол онҳо 4 маротиба Юнайтедро мағлуб карданд дар Лига, дар ҷоми Лига ва дар финал. Агар ин ғалаба намебуд, онҳо умуман ба ягон мусобиқаи аврупоӣ роҳ намеёфтанд. Акнун бошад рост ба Лигаи Чемпионҳо мераванд. Бори аввал аз соли 2023 бозгашт ба сатҳи баланд. Охирин бор Тоттенхэм соли 2008 трофей бурда буд. Пас аз он чизе набуд. Ҳамеша қариб мерасиданд, вале наметонистанд ғолиб шаванд. ҳоло бошад Лигаи Аврупо ва ин як трофеи ҳақиқист. Ин нишон медиҳад ки даста метавонад ба сатҳи баланд баргардад. Дар ҳамин моҳ трофей гирифт ҳам Тоттенхэм, ҳам Харри Кейн. Бозингаре ки аз мурғон рафт то ягон трофей ба даст дорад. Ӯ дар Бавария чемпиони олмон шуд ва Тоттенхэм баъд аз 17 рӯз трофей гирифт. Ҳарду ҳамзамон ба орзуяшон расиданд. бачаҳо, чӣ финали зебо тамошо кардем, ҳа? шӯхӣ мекунам албатта, лекин воқеан мехоҳам тамоми мухлисони Тоттенхемро табрик кунам. онҳо ин трофейро сазовор буданд. Пас аз солҳо шикастҳо, вақте чанд бор наздик ба ғалаба омаданд ва дар АПЛ ва ҳатто дар финали Лигаи Чемпионҳо ки чанд ноадолатиам буд. барои ҳамин ман фикр мекунам ки ин мукофот барои ҳамаи он солҳои сахткашӣ ва умедворӣ бефоида буд. мухлисони МЮро ростӣ каме раҳмам омад, зеро Юнайтед дар ин бозӣ аз бисёр ҷиҳатҳо беҳтар буд. 73% вақти бозӣ туп дар дасти онҳо буд. зарбаҳо 17-3, танҳо 3 зарбаи Тоттенхэм. худатон тасаввур кунед. вале бозӣ хушк буд. аз аввал аён буд ки ё як гол мезананд ё то охир 0-0 монда ба вақти иловагӣ меравад. ва як фикр омад дар сарам: муҳтарам Постекоглу, ту ба АПЛ омадӣ, вале 1.5 сол пойфишорӣ мекардӣ ки мо танҳо бо услуби ҳамла бозӣ мекунем, ҳатто агар тамоми даста ҷароҳат дошта бошад, ва сазоятро ҳам мегирифтӣ. вале дар 2 моҳи охир услубро каме тағйир додӣ. дида мешавад ки ҳоло бозӣ аз дифоъ оғоз мешавад ва дар ҳамин финал 73% туп дар дасти МЮ ин дигар услуби баландфишор нест, яъне
прессинг. Ҳамин услуб трофей овард. Чаро аз аввал ҳамин тавр набудӣ? Дар лигаи мисли АПЛ бояд чандтарафа бошӣ, на мисли Шотландия, вале шукр ки ниҳоят фаҳмидӣ. Ҳатто 10 дақиқа пеш аз анҷом як ҳамлагаро бо бозингари дифоӣ иваз кард. Ман гуфтам офарин, оқибат фаҳмид. Тоттенхэм худро хуб ҳимоя кард. Дар мавриди Эмю бошад, рости аввалҳои бозӣ тамоман дар бозингарон оташ дида намешуд. Шиддат дар нимаи дуюм пас аз дақиқаи 75 оғоз ёфт, вақте ки Ван де Вен тӯбро аз дарвозаи холӣ берун кард. Пас аз он фишор шурӯъ шуд. Ҳамлаҳо, имкониятҳо то он вақт хеле сус ва хоболуд буданд. Тоттенхэм дар дифоъ беҳтарин буд. Шукр ки ҳимоятгарони асосӣ сият буданд. Агар масалан Дрэгушин мебуд, шояд Эмю гол мезад. Сон бошад, ман намедонам чӣ шудааст бо ӯ. Он қадар сус буд ки бовар намекунӣ. Чунин сонро ҳеҷ гоҳ надида будам. Ҳамчунин Маунт. Аз Маунт як лаҳза ёд дорам ва халос. Боқӣ вақт камера ҳатто ӯро нишон намедод. Ришарлисон маро ба ҳайрат овард. Ӯ беҳтарин бозингари нимаи аввал буд. Чунин ҳис мекарде ки ӯ бештар аз ҳама ин трофейро мехоҳад. Дар бораи мушкилоти равонияш ягон аломат набуд. Ӯ хеле пурэнергия буд. Худашро нишон медод, талош мекард, ҳатто корти зард гирифт. Ман фикр мекунам ки имрӯз ӯ роҳбари рӯҳии Тоттенхэм буд. Ҷонсон ҳам хуб буд. Омодагии ҷисмонии аъло, вале Ришарлисон дар ҳақиқат маро ҳайрон кард. Дар бораи Эмю ман фикр мекунам ки ба ин даста бовар кардан мумкин ва шояд барои Аморим хуб ҳам шуд ки даста дар Аврупо бозӣ намекунад. Вақт дорад ки стили худро ҷорӣ кунад. Зеро ҳоло футболашон ҳамин хел аст. Тӯбро ба Бруно Фернандеш диҳед, шояд ӯ ягон чиз фикр кунад. Албатта Бруно бозингари олӣ аст, вале дастаи солим бояд системаи хуб дошта бошад ки ҳамаро пайваст кунад. Ман умедворам Аморим инро соз мекунад ва шояд ин мавсимро бояд фаромӯш кард то дар оянда беҳтар шаванд. Ҳоло иваз кардани мураббӣ лозим нест, зеро бозингарони хуб ҳастанд, бозингарони ҷавон бо потенсиал. Албатта як ҳамлагари пурқувват намерасад, вале баъзе бозингарон ба мисли Леньоро воқеан умедворкунандаанд. Ман фикр намекунам ки Эмю бозии баде нишон дод. Бозӣ хуб буд, вале омили тезу хатарнокӣ намерасид. Вале онҳо кӯшиш карданд ва аз Эмюи АПЛ беҳтар бозӣ карданд. Шояд Тоттенхэм пирӯзиро сазовор набуд, вале онҳо то охир ҷангиданд, росткорона пирӯз шуданд. Мухлисони Эмю қабул кунед, ин дафъа нашуд, аммо ман мутмаинам ки соли оянда дастаи шумо боз қавитар мешавад. Аморим тими нав месӯзад. Мухлисони Тоттенхэм табрик. Ниҳоят 17 сол ва Пастекоглу гуфт ки дар соли дуввум трофей мебарад ва гирифт. Ҳама шубҳа дошт, вале гирифт. Акнун ҳама гуна гапҳо дар бораи истеъфои ӯ бояд хотима ёбанд. Ӯ омӯхт ки чӣ гуна аз натиҷа бозӣ кунад. Мо маҳз ҳаминро мехостем. Ташаккур Пастекоглу. Туи муборак гуфти гапо. Пас аз 17 сол ниҳоят Тоттенхэм ҷашн мегирад. Вақташ акнун расид. Тоттенхэм дастаи калон аст ва ниҳоят ба он сазовор буд ва бозам зеботар ки Кейн ва Тоттенхэм якҷоя ба орзуяшон расиданд. Сон низ беҳтарин. Тоттенхэм акнун дар суперҷоми УЕФА бозӣ мекунад ё бо ПСЖ ё бо Интер. Як имконияти дигар барои нишон додани қувват ва гирифтани трофеи дигар. Аммо Манчестер Юнайтед чӣ? Сезонро баъд анҷом доданд бе трофей, бе Лигаи Чемпионҳо ва бе садҳо саволе ки ҷавобаш нест. Охирин бор онҳо соли 2017 бо Жозе Маурино трофеи Лигаи Аврупоро бурда буданд. Баъд аз он ягон пирӯзии калон нест ва эҳтимол барои пирӯзии нав боз интизори тӯлонӣ лозим мешавад. ба ҳамин тамом бояр дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гаиров. ҳай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.